салом бинандагони азиз ба сархати рӯйдодҳо дар радиои озодӣ хушомадед дар ин нашри барнома аз иддаои русия дар бораи гирифтани бахмут хоҳем гуфт ки украина онро рад кард тартиби дафни террористҳоро дар тоҷикистон тағйир доданд дар русия шикоятҳо аз пешниҳоди шаҳрвандӣ ба шумори азими муҳоҷирон зиёд мешавад ва ҳукумати тоҷикистон барои ғолибони бозиҳои олимпӣ моҳонаи якумрӣ таъин кард хабарҳои дигар ҳам дорем дар минтақаи наздимарзии афғонистон бо тоҷикистон ва покистон заминларза бо шиддати 5с дараҷа рух дод маркази заминларза дар сп километрии ҷанубу ғарқ дар марз бо ноҳияи ишкошими тоҷикистон воқеъ будааст ин минтақа бҳазор нафар ҷамъият дорад дар ин бора маркази сейсмологии аврупо ва баҳри миёназамин хабар додааст дар бораи ҳисороту талафот аз ин зилзила маълумот нест ба иттилои шабакаи телевизионии орионо нews зилзила дар кобул ҳам эҳсос шудааст сарфи назар аз иддаоҳои ишғоли баҳмут аз тарафи нируҳои русия субҳи имрӯз низомиёни украина гузориш доданд ки рӯзи якшанбе бархурдҳои вазнин барои назорати ин шаҳри шарқии украина идома доштаанд ситоди нирӯҳои мусаллаҳи украина иброз доштааст ки бархурдҳои вазнин дар ҷабҳаи бахмут авдеевка мариинка ҷараён дошта дар давоми бч соати гузашта сарбозони украинӣ с7 ҳамлаи нируҳои русияро хунсо кардаанд ба қавли фармондеҳони украинӣ дар ин давра нирӯҳои русия ба ҳадафҳои мулки 52 мушак ва ҳамлаи ҳавоӣ роҳандозӣ карданд ҳукумати тоҷикистон қарори чӣ гуна гурондани террористҳоеро ки ҳангоми амалиёти зидди террористӣ ё ҳамлаи маргталабона кушта шудаанд қабул кард бар асоси ин қарор мақомоти шаҳру ноҳияҳо ва созмонҳои масъули гуручӯб ҷасади террористҳои кушташударо дар ҷои гуфтаи мақомоти тафтишотӣ дафн хоҳанд кард санад рӯзи панҷуми май дар вазорати адлия сабтином шудааст радиои озодӣ нусхаи онро рӯзи бисту дуюи май дид тибқи қарор дар дафтари сабт санаи таваллуд марг номунасаб ва рақами қабри террористҳо навишта нахоҳад шуд интиқоли ҷасад ҳам ба макони дафн дар тобути сарпӯшшуда ё гроб сурат мегирад ва дар бораи ҷои дафн маълумот дода намешавад то кунун ҷасади баъзе аз онҳоеро ки дар натиҷаи амалиёти мақомот кушта шудаанд ба наздиконашон доданд вао идафни онҳо маълум аст аммо вазорати корҳои дохилии тоҷикистон дар соли 20 гуфта буд ки ҷасади аъзои гурӯҳи али бедакӣ ё аловиддин давлатовро дар рашт ба соҳибонашон намедиҳанд ва маҳалли дафни онҳо низ махфӣ мемонад мақомоти тоҷикистон ҳарчанд вақт дар бораи вуҷуди шахсони гумонбар ба терроризму ифротгаро ва хунсо кардани нақшаи харобкоронаи онҳо гузориш медиҳанд созмону кишварҳои ғарбӣ мансабдорони тоҷикистонро танқид мекунанд ки баъзан бо баҳонаи мубориза бо терроризм мухолифон ва дигарандешон ро саркуб мекунанд марги як духтари ҳабдаҳсола дар шифохонаи шаҳри душанбе ва боздошти табибе ки масъули муолиҷаи ӯ буд дар шабакаҳои иҷтимоӣ сарусадои зиёдеро ба по кард ин ҳодиса мавзӯи иштибоҳи духтурон ва бемасъулиятиро дар соҳаи тиб низ доғт кард дар вокуниш ба танқидҳо маъракаи ҳимоят аз табибон роҳандозӣ шуд гурӯҳе аз пизишкон барои дифо аз худу ҳамкасбонашон садо баланд карданд дар барномаи имрӯзаи ахбор ҳамкоронамон дар душанбе талош хоҳанд кард бо табибон ва коршиносон қазияи фавти севин шукуроваро хулоса кунанд як ҳунарпешаи рус аз пешниҳоди шаҳрвандии русия ба шумори азими зодаҳои осиёи марказӣ танқид карда аз мақомот хостааст дар ин робита чораандешӣ кунад янна паплавская ҳунарпешаи панҷоҳу панҷсолаи рус ки бо иҷрои нақши красная шапочка ё кулоҳсурхак шинохта мешавад дар канали телеграмми худ аз он изҳорӣ ҳайрат кардааст ки танҳо дар нимсолаи аввал тақрибан чилупанҷ ҳазор шаҳрванди тоҷикистон шиносномаи русӣ гирифтаанд вай таъкид кардааст ки агар ин вазъ пешгирӣ нашавад шаҳрҳои русия ба қишлоқҳои осиёи марказӣ табдил меёбад чанд рӯз пеш гурӯҳи аз сокинони шаҳраки кателникии вилояти москав ҳам дар як муроҷиати видеоӣ ба президент иддао карданд ки ҳаштод дарсади аҳолии ин шаҳрак муҳоҷиронанд ва ин ҷо ба анклав ё ҷазираи тоҷикон табдил ёфтааст онҳо аз мақомот хостанд вуруди муҳоҷиронро манъ кунанд дар пай дар ин шаҳрак тафтиш ва рейди муҳоҷирон шурӯъ шуд норозигии сокинони русия аз афзоиши муҳоҷирон дар ҳолест ки мақомоти ин кишвар тартиби гирифтани шаҳрвандӣ барои хориҷиёнро осон кардаанд ҳукумати тоҷикистон барои ҷоизадорон ва ғолибони бозиҳои олимпӣ паролимпӣ ва сурдолимпӣ маош ё моҳона таъин кард карор аз у январи соли 2у024 ба иҷро медарояд бинобар он барои ғолибони олимпӣ ҳар моҳ п нишондиҳанда барои ҳисобҳо ё с00 сомонӣ барои дорандаҳои медали нуқра си нишондиҳанда барои ҳисобҳо ба ҳисоби феъли 24 сомонӣ ва барои барандаҳои нишони биринҷӣ бис нишондиҳанда барои ҳисобҳо феълан 16 сомонӣ таъйин мегардад дар ҳоли ҳозир як нишондиҳанда барои ҳисобҳо ба 6 сомонӣ баробар аст مولیا یک جا با کمیته جوانان و ورزش وظیفه دار شدند که خرج پرداخت مهونه یکمره غالیبان و جایزداران بازی های اولیمپی پر اولیمپی و سورد اولیمپی را تامین کنند. тайи даҳсолаҳои ахир аз тоҷикистон гурзандоз дилшод назаров нишони тиллои бозиҳои олимпии соли 2016 мушзан мавзунатчориева нишони биринҷии бозиҳои олимпии соли 2012 гӯштигирон расул боқиев медали биринҷӣ ва юсуф абдусаломов нишони нуқраи бозиҳои олимпии соли 208ро ба даст оварданд ҳоло як нигоҳи хоҳем дошт ба қимати асъори хориҷӣ дар тоҷикистон ки аз ҷониби бонки милли таъин шудааст имрӯз 22 май тибқи нишондоди ин бонк нархи рубли русӣ расо 136 сомониро ташкил медиҳад арзиши доллар 1 сомониву 91 дирам ва евро сомониву 79ӯ дирам муқаррар гардидааст нархи асъори хориҷӣ дар бонкҳои тиҷоратии кишвар метавонад каме баланд ё пасттар бошанд бинандагони азиз сипос ки то ин лаҳза бо мо будед сархати хабарҳоро ба поён мебарем аммо хаба گزارش های دیگر را میتوانید در صفحه های ما و برنامه اخباری آزادی پیگیری کنید که چهار ساعت بعد پیشنهادی شما می تا اون وقت خدا نگهدار.